модар ту маро умре ҷону ҷигарам гуфтӣ, шеъру ғазали ширин шаб то саҳарам гуфтӣ, шини сари гаҳвора ман гирьяву ту зора, ором бишав гуфтӣ, лахти ҷигарам гуфтӣ. воқеанам модарон олиҳаи муҳаббат ва сарчашмаи ҳаётанд. ассалому алайкум ҳаводорони задманд ва тамошобинони ҳамешагии барномаҳои ҷолиби шабакаи баҳористон. ин барномаи идонаи дар меҳмонии телевизиони баҳористон аст ки бахшида ба рӯзи модарон таҳия ва пешниҳоди шумо мегардад. тамошобинони азиз, итминон дорам ки он чизе ки барои шумо имрӯз пешниҳод мекунем ҷолиби диққат аст ва меҳмоне ки мо ба студия даъват намудем воқеан ҳам барои иштирокчиёни барномаи мо ва фикр мекунам ҳам барои шумо тамошобинони азиз ошно аст ва итминон дорам ки бо як фараҳмандӣ, бо як шодӣ истиқбол мегирем аз меҳмони навбатӣ ва ман аз фурсат истифода бурда тамоми модароне ки ин лаҳза моро тамошо намуда истоданд тариқи шабакаи баҳористон ба рӯзи идашон самимона табрику муборакбод мегӯям. барои шумо умри дароз ва сиҳатмандӣ хоҳонам ва худо кунад ки ҳамеша модарони азиз болои сари мо фарзандон бошанд. бо кафкӯбиҳои баланди иштирокчиён даъват мекунем ба саҳна ҳунарпешаи мардумии Тоҷикистон Раҷабгул Қосимова. марҳамат. хуб, муаллими азиз, ба назди мо хоҳиш мекунам. ман бисёр шодам ки шумо даъвати моро қабул кардед. ташаккур. аз дидани шумо сарамон ба осмон расид ва бовар дорам ки як суҳбати ҷолиб ҳамроҳи шумо имрӯз дорем ва ба саволҳое ки иштирокчиёни барномаи мо омода карданд шумо посух медиҳед ҳамчун як мутахассис, ҳамчун як модар, ҳамчун як омӯзгор. ин дастагули зебо аз номи муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон баҳористон аз номи иштирокчиёни барномаи мо ба шумо ва дар симои шумо ба тамоми модарони Тоҷикистон тақдим мегардад. саломат бошед. хуш омадед ба барномаи мо. ташаккур. бинандагони азиз, мо баъд аз чанд лаҳза мегузарем ба қисмати саволу ҷавоб. бо шабакаи баҳористон бимонед. фикр мекунам ки албатта фазои идонаи мо ки имрӯз бо иштироки муаллимаи азиз мо як барномаи идонаро таҳия мекунем, воқеан ҳам ба бинандагони мо ҷолибу хотирмонд хоҳад буд, махсусан суҳбатҳои шумо. иншоалло кӯшиш мекунем. саломат бошед. ташаккур. биёед муаллимаи азиз, сараввал дар мавриди иди модарон ҳарф мезанем. ҳамчун як модар, ҳамчун як омӯзгор, иди модаронро шумо чӣ гуна тасаввур мекунед ва бояд аз як модари тоҷик мо чӣ гуна васф кунем? ассалому алайкум ҳамаи ҳозирин. ман ки як зани тоҷик ҳастам ва албатта ин кӯдакҳо имрӯз тамоман дар шароити дигар зиндагӣ мекунанд, вале ман шахсан бисёр дар шароити ниҳоят вазнини давраи худам ба воя расидаму калон шудаму рӯи саҳна баромадаму дар ҳамон вақтҳо ҳам 8 март ҳамчун рӯзи иди занҳо бисёр бисёр хуб ҷашн гирифта мешуд. дар ҳамон солҳои баъди 50-60 занҳои пешқадамро албатта даъват мекарданд, тӯҳфаҳо медоданд, табрикҳо мекарданд ва ҳама ба кӯча мебаромаданд, гӯё ки як иди калон буд барои занҳо. занҳо худашонро бисёр ором медоданд, либосҳои хушрӯ мепӯшиданд. кӯча мебаромади, кӯча ҳамин занҳо вақте ки роҳ мегаштанд гурӯҳ гурӯҳ, аз тароват, аз бӯи муаттарашон ҳаловат мебурди. ҳамин хел ташкил мекарданд, ҳамин хел пешвоз мегирифтанд, ҳамин хел ид мекарданд. саломат бошед. бештарин як қарсак. ташаккур барои шумо. ва ман зиёд аз шумо суол намекунам муаллима. ман медонам ки иштирокчиёни мо ҳар кадом суолҳои худро омода карданд ки барои шумо пешниҳод мекунанд. марҳамат, мегузарем ба қисмати саволу ҷавоб. Раҷабгул Қосимова чӣ ҳолу аҳвол доранд ин шабу рӯзҳо? ҳамин вақте ки одам шумо бар ин кӯдак аст,
نوجوان است خودش تماما دیگر خیلی حس میکند گویا که همین دنیا با من است از من با قوتتر از من داناتر از من خوشروتر نیست وقتی که آهسته آهسته پیر میشوی کلانسال میشوی بعد استخوانایت اطاعت نمیکنن از آنه که امروز من حالا با بالای پایم گشته میتوانم و فعالیت کاری هم دارم بعضا در اسپکتاکل ها بازی میکنم در تئاتر جوانان و گمان میکنم که شکر خدا که خوب است سلامت باشه تشکر سلامت باشه سوال نوبتی رو میشنویم مرحمت معلمه عزیز شما کی و در کجا تولد شده؟ من 7 ایونی سال 1947 در ناحیه پنجکین در دهچه کوهستانی که از ناحیه خیلی دور است قشلاق زوران تولد شدم سلام باشه همین خیلی جای شنیدگی هستی کلمه زوران تو شناس است آن اکنون شناس میشد که رجبگل کوهستان در دهه زوران به دنیا آمده است سلامت باشید از در پنجکین گفتید یک فکر میکنم یک دهه دیگر هم هست با نام غیژدروه غیژدروه هست اونجا یک نام‌هایی که بسیار غیرعادی هستند جالب هستند لیکن هر کدام این نام‌ها با خود البته یک معنی دارند تماشاگران عزیز یادداشت می‌شویم که معلمه کمتر سختگیر هستند اینا خودشون گفتن و میشنویم سوال نواتی رو مرحمت باز کی مرحمت شما چند نبره و ابره دارید؟ من 5 تا نبره دارم از این 4 نفرشان پسر 1 نفر دختر حالی 1 تکک ابرچه دارم سلامت باشین تشکر معلم عزیز کدام پند و نصیحت‌های پدر مادر در یاد شماست؟ حاضر یک دم استو من به خاطرم بیارم بله سلامت باشه من فکر میکنم که همه گفته‌های پدر و مادر این خود پند و نصیحت است من در عائله تولد شده به وای رسیدم که پدرم نهایت نسبت به ما سختگیر بودن 2 بار اگر خیز گویان از جا ما نخیزیم میگفتن که از بیکار خدا بیزار همه مایا همه فرزندای پدر و مادر مایا من همین خیلی به وای رسانده است که ما عموما یگان تمام بیکار استاده نمیتونیم همه ما کارگر هستیم همه ما زندگی های از روی که ما بسیار مهنت میکنیم عادلانه عاقلانه با عقلانه خدمت میکنیم زندگی ما خیلی خوب است سلامت باشید تشکر بهترین راستی ما شما رو در صحنه سینما خیلی کم دیده ایم مخصوصا در زمان صاحب استقلالی کشور اگر مثلا ما شماریم من ندیدم راستی اگر شاید باشد 1-2 فیلم لیکن متاسفانه من ندیدم و سبب نبودن شما یا کم بودن شما در سینما چی است بعضا اگر که خیر و گفته همکارانم و با گفته نزدیکانم اگر فعلا فرآمدگی باشد جواب درست میتم اگر فعلا فرآمدگی نباشد میگم که خیر من دعوت نکردن من به زوری رفته نقش بازی کردن نمیتوانستم که جوابی درست کنم است جوابی درست کنم جواب درستش همین است که من در تئاتر در همه این نمایشنامه ها رول‌های اساسی بازی میکردم و در تلویزیون نهایت زیاد بند بودم یک برنامه خاتمه نیافته به دیگرش از دیگرش به دیگرش من تلویزیون بسیار دوست می‌دارم دعوت‌های بسیار خوب هم بودن لیکن یکمش که از تئاتر حتی وقتی که تئاتر پورا کینوستودیا می‌خرید من آزاد میکردن ما در تئاتر اسپکتاکل میبرآوردیم دیگر گروه برای با خدمت کینوستودیا میرفت
ва он қадар ман шавқи амин дар кино бозӣ кардан аз рӯзи аввал надоштам, барои он ки ман актрисаи театр ҳастам. барои мисол ҳамин рӯи саҳна баромадан ман эҳтимол ним сол кор мекунам барои як эпизода бозӣ кардан. барое ки мо ҳамин хел тарбия кардан ки ҳар як нуқта, ҳар як нигоҳ, ҳар як сухане ки мо гӯем бояд маънию мазмунаш ба тамошобин рафта расад ва таъсири худашро расонад. ва барои ин бисёр зиёд машқ кардан дар кор буд, бисёр зиёд кор кардан дар кор буд ва бинобар ин он таклифҳое ки буданд ҳам аз тарафи театр рад мешуду, баъзан худам ҳам рад мекардам. барои чӣ рад мекардед? барое ки якумаш ки ман бисёр банд будам, ман намехостам ки телевизиона коргардоное ки ман ба бовар мекардану барои ман масалан рол мегирифтану барои ман кор мегирифтан, ман намехостам ки ҳамоноя интизор кунам, мунтазир кунам. ва хай буд як бор ду бор буд ки ман наметавонистам ба ҷои ман дигар актрисаоя даъват кардану бозӣ кардан, хеле намехостам. ва дигараш ин ки кино барои ман аз чӣ ҷиҳат бегона буд ки ман дар саҳна масалан як образи пурра вақте ки саҳна мебуроям зиндагии як одама аз рӯзи таваллуд шуданаш то ба рӯзи охираш рӯи саҳна биромада ба тамошобин мерасонам. ва вақте ки дубли як, дубли ду, дубли 20, дубли 40 мана аз ҳолат мебурорад. ҳамин чанд филмое ки бозӣ карда бошам мана ба зӯриҳо бурдагӣ, ба зӯриҳо. ва шогирди худам берун аз кишвари мо дар мамлакатҳои хориҷа бисёр бо баҳои баланд бармегардад, ин Муҳиддин Музаффар. вай вақте ки ман намеравам, ман намекунам, вай таги дарам ба мошинкати омада меистаду муаллима шинед мегӯяд, муаллима рафте мегӯяд, муаллим хай ба зӯри ҳамин як чанд филма вай бозӣ кардагӣ ман. вале ман актрисаи театр ҳастам. саломат бошед. ташаккур. фарқи филмҳои имрӯза аз филмҳое ки дар солҳои 90-уми асри гузашта буданд? филмҳое ки масалан дар замони мо буд, пештар буд, бо кордориҳои имрӯза ҳеҷ баробар кардан намехоҳам. эҳтимол ба гӯши бисёриҳо ин гап нафорад, шояд баъзеҳо ба сахт расад, лекин филмҳои пештара охир ман ёд дорам чӣ хел актёру актрисаҳо рӯзи дароз баъзан шаб ба хонаошон намерафтанд, машқ мекарданд, рӯи саҳна мебаромаданд, чӣ қадар тайёр мешуданд барое ки вай коргардон чашму миҷаю қошу рӯю тарҳи ҳунарпешая ба тамошобин муаррифӣ карда тавонад. вале имрӯз ин чизо ман рости гапа гӯям, хай мумкин акнун вақте ки мо ҷавон будем мегуфтанд ки дар вақти ман ин хел буд, мо ба дигар хел менамуд. мана имрӯз вақте ки техника ин қадар пеш рафтааст ва ҳунарпеша даъват мекунанду матна дасташ ба метиҳанд, мегӯн ки рафтем. охир барое ки вай ҳунарпеша ақаллан ҳамун матн кати ба ҳазур худаш шинос шавад ва ақаллан андаки ворид шавад, ақаллан вай 10 маротиба хонданаш дар кор. ҳамин мактаббачаям агар ки 10 маротиба хонад, баъд мефаҳмад ки мазмуни ҳамон чизи хондагиаш дар чӣ аст. ва ман ҳамин чизо рости гап ман ба намефорад. муаллимои бузурги мо мегуфтанд ки то дили ту дард накунад,
дили тамошобин дард намекунад ва вақте ки ман саҳнаро мебурояму ғалоғулаи зал хомӯш мешавад ман мефаҳмам ки тамошобин мана қабул дорад ман барои ҳамин тамошобин хизмат мекунам ман барои ҳамин тамошобин қалбама метиҳам муаллимаи азиз аз ягон нақшатон бозӣ мекунед барои бачам саҳна буромадану бозӣ кардан бисёр чизҳои дигар дар кор аст якумаш партнёр дар кор аст дуюмаш ки барои вай тайёр шудан дар кор аст хай барои он ки ҳамин суханитон нашиканад ман ду мисрак аз образи беҳтарин зеботарин шоираи асри даҳи мо ки ман бозӣ кардам вай робияи балхӣ бароят мехонам насиби ошиқин омад зи даргоҳ ки дар дӯзах кунандам зинда ногоҳ чу аз ду чашми ман ду ҷӯй доданд ба гармоба маро саршӯй доданд ин нақш буд ё ин ки эҳсосоти шеър буд ин робияи балхӣ вақте ки ба гармоба мепартояд вай ман гирияи шуморо дар назар дорам ман намедонам ин чӣ буд лекин вақте ки ман ба образҳои худам наздик мешавам ин эҳсосотам мана намепурсад бале баъзан образҳои лирикие ки ман бозӣ мекунам савол метиҳанд ки шумо чӣ хел ошиқ мешавед чӣ хел ман намедонам ман чӣ хел ошиқ мешавам лекин ман ошиқ мешавам ман дар саҳна ошиқ мешавам вақте ки аз саҳна буромадам эҳтимол ман ҳамон одам ҳамон ҳамбозӣ ма чашми дидан надорам ин як чизе ҳаст ки ин гуфтану фаҳмонданаш бисёр душвор аст саломат бошем беҳтарин вақте ки намоишномаи телевизионии армони модарро ман тамошо кардам хурд будам он замона тақрибан синфи 3 ё 4 мехондам тамошо кардам ҳамин намоишномаро ки шумо дар онҷа нақши келинро бозӣ мекардед нисбати шумо як амигуна шубҳа пайдо кардам ки ҳарчанд ки нақш буд ман масалан ин чиза эҳсос намекардем мо хурд будем эҳсос намекардем вақте тамошо мекардем фикр мекардам ки воқеан ин чиз воқеият аст лекин агар мо мушоҳида бикунем воқеан дар зиндагии ҳақиқӣ ҳамин чиз ҳаст мо мушоҳида мекунем ҳамин чизро худатон чӣ гуна қабул кардед ҳамон нақши бозидаатонро ман рости гап ҳамин як гапи оддӣ гӯям ман аз келинҳо бисёр бахшиш мепурсам лекин замона ҳамин хел шудааст ки акнун ӯ замони мо ба дар як оила 7 писар бошад 7 келин бошад бо падару модар ҳама якҷоя зиндагӣ мекарданд ҳама муросо мекарданд ҳама ва ҳозир ҳамин аруса ки аз дари хона дароварди ва пагоҳ фикр мекунад ки ман чӣ хел аз ҳамин хуштоманам ҷудо шавам ҳамин чӣ хел кунам ки ҳамин хуштоманам назди ман ба набошад вақте ки ман ҳамун роли келина бозӣ кардам рамзия бале рамзия дуруст аст ҳамин хел тарсидам ман аз чӣ тарсидам ки тамошобин мана чӣ хел қабул мекунад пеш аз ин ман як роли дигар доштам оли нав аз донишкада омадагӣ будем сухани вопасини модар онҷа як келини ҳамин хели бисёр чизпарасти шаттоҳи олуфтаи ҳамин хелина бозӣ мекардам ва саҳна буд вақте ки ман саҳна баъзе саҳнаҳои бозӣ мек тамошобин қабиҳтарин дашнома раво медид баъзан ҳамин хел ҳақоратам мекарданд ки лекин ман вай муваффақияти ҳамон ролам ҳисоб мекардам вақте ки ман вай рола бозӣ кардам вай коргардон аз Россия омадагӣ буд аз он вақта Ленинград
баъд ҳар хел албатта он вақтҳо бисёр мунаққидо меомаданд, тамошобино, шоиро, нависандаҳо, донишмандо ҷамъ шуда ҳамаи ҳамон образҳои таҳлил мекарданд ва баъзеҳошон хеле ин аз ҳад мегузаронад ё чӣ ки вай ҳамон коргардон гуфт ки не, расиха нотакрор аст ва ин актрисҳо он вақт мо нав аз донишкада омадагӣ будем, оли кӯдак будем. Ин актриса вақте ки образи манфия бозӣ мекунад ва ман ҳамчун мард аз ин дил канда наметавонам, яъне ки ин бисёр муваффақияти калон ва ноил шудааст. баъд аз ин хеле образҳо баъзан камтару зиёдтар, лекин вақте ки армони модара бозӣ кардам, ман гуфтам ин тамошобини мо ҳоли телевизиона он қадар бисёр нағз намедонаду баъд ин мана чӣ хел қабул мекарда бошам. Сафари ҳунарӣ рафтем тарафи Истаравшан. Автобусба савор мешудам ки як кампир омада ҳамин хелпочакама қапид. гуфт ташаккур шумо ба. ман хаёл кардам ҳозир вай мана дашно мекунад. вай гуфт ташаккур шумо ба. вақте ки ҳамин киноя тамошо кардам, ҳарду келинам дар ту паҳлуам шиштагӣ буданд. ман гуфтам ана ин Раҷабгул ҳардуи шумоя бозӣ карда истодааст. ман худам вақте ки тамошо мекунам баъзе саҳнаҳо ба ғаши худам мекунам. аз нақши худатон. аз нақши худам. лекин муаллима, вақте ки мо ба шумо тамос гирифтем, шуморо ба барнома даъват кардем, воқеан ҳам суханҳои пур аз меҳру муҳаббати шумо, оромона суҳбат кардани шумо ба мо таскин бахшид ва воқеан ҳам мо эҳсос кардем ки яке аз занҳои меҳрубон, яке аз занҳои ҳалим, яке аз модарони ғамхор ин Раҷабгул Қосимова ҳастанд. ташаккур, саломат бошед. атрофи намоишномаи телевизионии Армони модар ҳарф задем ва ин лаҳза порчае аз ҳамин намоишномаро якҷоя тамошо мекунем. бармегардем, суҳбатро идома медиҳем. бо шабакаи Баҳористон бимонед. хайрият ки ҳамин шавҳаратон амағмулом иштирокчии ҷанг будед. ин хонаи мо бо шарофати ҳамон кас гирифта истодем. барои ҳамун назди шумо омадем ки ҳамин ду коғаз ба имзо кунед. ҳамин ду коғаза барем, мо хонае мегирем. ҳарчи хонае зудтар гирем, ҳамон қадар зудтар шумо аз инҷа гирифта назди набираҳоятон мебарем. амаҷон тезтар, лекин маро аз инҷа гирифта набиракоям чӣ хел сиҳат саломат ме. онам шуморо ёд кардам. амаҷон амаҷон хуш мо барвақта равем. амаҷон роҳ дур бевақт шуд. писаратон ҳам он қадар ронандаи хуб не. барои ҳамон барвақта равем, мо боз мебиёем. ҳафти оянда не шумо наравед амаҷон. ман ҳафти оянда набираҳотона қати писаратон албатта мефиристонам. мо ки хонае ки гирифтем, ана баъд омада шумоя мебарем. худам омада мебарам амаҷон. келинҷон, ман ҳоли не, ҳоли ин наметавонам. келин, ман ҳамроҳи шумоён меравам. ман дар инҷо дигар буда наметавонам. ҳаёча мо бемебу фаромӯш накунӣ писарака. дар спектакли телевизионии эҷодкор бо шодравон Убайдулло Раҷабов нақш бозидаед. дар бораи ҳамин намоишномаи эҷодкор ба мо маълумот диҳед. шумо бовар мекунед баъде ки мо Убайдулло Раҷабов кати ҳамин спектакли намоишномаи эҷодкора бозӣ кардем, ман Ӯзбекистон рафтам, бозор даромадам Ӯзбекистон ва занак ангура аз пасам давида истод. мо шумо мешиносем, аз ин тараф нок, а ин тараф нон. ҳама ӯзбекҳо мана атрофама иҳота кардану суҳбат кардан. ман гуфтам ки хай мардум мешиносанд, медонам. вақте ки аз самолёт фуромадам,
мактаббачаҳою хай пешвоз мегирифта ки ҳама гулоя бурда ман ба дода баъд апай соҷида рӯҳашон шуд буд бисёр барои телевизиони тоҷикистон он кас хизмат карда ҳар дуёмона ҷиғ задан ману убайдуллоя гуфтанд ки ман ҳамин қадар мактуб омадаги ман ҳамина чӣ кор кунам чӣ ҷавоб диҳам баъд гуфтем ки хай ҳар дуёмо ягон чиз гиред ҳар дуёмо бозӣ мекунем он вақто бо одамое ки ҳажм менавиштанд буданд шавқ доштанд ҳоҷи содиқ ба муроҷиат карда он кас барои мо ҳамин эҷодкор навиштану дода лекин эҳтимол мо 3-4 ҷумла аз нависанда истифода бурдагем дигар ҳамаи ҳамон ваи худамон бадоҳатан рафтагем бадоҳатан ва убайдулло раҷабов як хислати бисёр хуб доштанд ки бисёр бадоҳатан ман ҳамин шумо ба нигоҳ мекардану аллакай медонистанд ки чӣ ҷавоб диҳад мисол барои чӣ халати ман дар тани шумо ман гуфтам ҳозир ҳамин мардак чӣ ҷавоб медода бошад барое ки вай ман намедонистам ки ин аз меҳру муҳаббати зиёд нисбат ба шумо доштам ман намедонистам ки ҳозир вай чӣ ҷавоб медиҳад ман интизор набудам қариб механдидам хай вай ҳамихелин масалан баъзе чизое ки барои чӣ туфли маро тоза карда намондаед ман воқеан ҳамин саҳнаи телевизионии эҷодкорро тамошо кардан бовар мекунед ман ҳамин саҳнаро пурра аз ёд медонам пурра аз ёд медонам ҳатто ҳамон ҳолате ки ман дар ҷо фаҳмидам ки дар як ҳамон саҳна хандаатон мегирад ва шуморо хандаатон гирифт аммо уна дар саҳна ҷо кардан дар ҳамон намоишнома ҷо кардан вай убайдулло ба нигоҳ карда рафторои вай ба нахандидан ҳеҷ ғайри имкон буда охир вай алафа як банд алафа даханаш гов метубам хоидааш додаса мегӯд ки ту ман гов метубам алаф мехӯрам ҳамаи ин чизо вақте машқ ба набуда ин чизо тамоман набуданд ё ки хай баъзе саҳнаҳое ки ҳамон бадоҳатан вақте бозӣ ба мебиёяд убайдулло кати одам роҳат мекарда ман шахсан роҳат мекарда барое ки вай чизе ки ман гӯям ва ҷавоб дода метавонад чизе ки вай гӯяд ман ҷавоб дода метавонистам ман мантуя гармку биёр гуфтам ин алав андохта овард дастбарои ҳамин гуна саҳнаҳои бисёр ҷолиб дошт саломат бошед ташаккур мо атрофи намоишномаи телевизионии эҷодкор ҳарф задем бинандагони азиз ин аз як порчае аз ҳамин намоишномаро омода кардем биёед якҷоя тариқи ҳамин монитор тамошо мекунем бармегардем суҳбатро идома медиҳем гармия дадаҷонаш гармӣ мебурад барои ҳамон аз болои мантӯи сӯзон чойи гарм дароз кардам худатон гуфтед ки чойи доғ ана чойи доғ дам карда овардам ҳамин чоя хунук карда дода наметонем ҳозир хунукаша додам хунук ҳозир хунук гуфтам акнун гарм ана ҳамон гарм акнун хунук кардам ама те мана дадаҷонаш ана як коса чойи хунук ман ту ба говми коса ба чой метӣ пиёла барехтате ноне ки реза мекунад ноне ки пора мекунад ноне ки пеши ман мемонад ман ҳозир ях о чои гарм гуфтам ту ба ин қадар як гапа такрор кардед эй ман ту ба чои доғ гуфтам о чуба ту ман ба чои хунук метӣ ба ҳунармандони ҷавон чӣ маслиҳат медиҳед ба ҳунармандои ҷавон чунин маслиҳат медиҳам завқи рақсидан надошта бошӣ саҳна биромадан нашояд ҳамаи он шахсҳое ки муваффақ шуданд шабу рӯз хизмат карданд меҳнат карданд ва дилашон ҷӯш зад хостанд саҳна бироянд хостанд ба тамошобин як эҳсосоти худашона ворид карда тавонанд ва ҷавонои имрӯза ки барои ҳавас мебиёянд барои намедонам барои худашона намоиш додан мебиёянд
саҳна ин ҷои муқаддас аст, ин чизоро намепарастад. саломат бошед, ташаккур барои шумо. ин идомаи барномаи дар меҳмонии телевизиони Баҳористон аст. Бинандагони азиз, ва ёдрас мешавем ки барномаи навбатии мо, барномаи идона аст ва бахшида ба рӯзи модарон пешниҳоди шумо мегардад ва меҳмони барномаи навбатии мо ҳастанд ҳунарпешаи мардумии Тоҷикистон Раҷабгул Қосимова. Як қарсаки дигар, бори дигар хуш омадед ва аз омадани шумо сипосгузорем ва эътимод дорам ки дар идома низ як суҳбати ҷолиб бо шумо дорем. марҳамат. саволҳои навбатиро мешунавем. марҳамат. муаллимаи азиз биби меҳрубон бошанд. ба фикрам аз ман меҳрубонтар биби эҳтимол вуҷуд надошта бошад. ҷонам барои набираҳоям меларзад. ман бисёр бибиҷони меҳрубонам. ташаккур барои шумо. муаллимаи азиз, шумо метавонед каме аз ҷавониҳои худ ба мо кӯдакону наврасон ёдрас шавед? ба хаёлам барои ҳар як шахс аз давраи кӯдакиаш, аз давраи наврасиаш ёд кардан хеле гуворо аст. кӯдакии ман дар як деҳаи гузаштааст ки 4 кӯҳи сарбаланд, як дарёчаи шух аз байни қишлоқ мегузашт ва хонаи мо дар хеле ҷои баландӣ буд. пагоҳ мо баҳор ба боғ мерафтем, мекӯчидем. бо тирамоҳ ки шуд ба ҳавлӣ, баҳор ки мешуду мо дар рӯи ҳавлӣ хоб мекардем, бедор мешудаму рӯ ба рӯ он тарафи дарё ҳамин харсанги калон буду. баъд дар пеши ҳамун харсанг як хоначаи майдаҳаки лоин буд. дар атрофи ҳамун хоначаю ҳамун харсанг ҳама хел гулҳои рангоранг буданд. вақте ки сел меомад, беҳтарин рӯз барои ман буд. барое ки духтаракҳо кӯзаю сатил гирифта сари чашма мерафтанд. баъд манам аз паси ваё мерафтам, ваё бо сатил доира мезадану рақс мекардану баъд аз чашма об мегирифтану бо сурудхонон аз баландӣ поён фуромада ба ҳавлиҳошон медаромаданд. лаҳзаҳои ширини зиндагии ман хеле зиёд буданд. баъд ман бисёр ёд мекунам кулчаҳои шермоли модарама. бӯи нони гарм аз танӯр карда шуда қарсас мезанад. оби хунук ба тар беҳтарин. ташаккур барои шумо. мо пештар атрофи намоишномаи телевизионии Эҷодкор ҳарф задем. як соли дигар фаромӯш шуд. дар қисмати дуюми саҳна шумо болои ҳамсаратон ба қавле супориш медиҳиду калон ҳастед ба қавле. хуб, биёд аз лаҳзаҳои сабти ҳамон саҳнаҳо ҳарф занем. дар кадом хона буд, кадом деҳа буд ҳамон лаҳза чӣ худатонро тасаввур мекардед вақте ки шодравон Убайдулло Раҷабов кӯдака нигоҳ мекардану масалан гавҳора меҷунбондану хамир мекардану? вай ҳавли бобу Саид Ятимов буд. ҳамон халтаҳои чака азони ҳамуно буд. ҳамон гаҳворае ки пурри хамир карда монда аз кӯдакҳои ҳамуно буд. ҳамон гову оғилу ҳамаш аз они ҳамон хонаи бобу Саид Ятимов буд. деги пур аз оби вай дег акнун вай ин Убайдулло кати аҷоиб ҳолато буда. ман ҳатто намедонистам ки вай чӣ кор кардани, вай дега барои чӣ мондан, вай оба чӣ кор кардан соде. вай шахмат бозӣ кардем. ман медонад ки ман шахмат бозӣ кара наметавонам. ман гуфтам биё шашка бозӣ мекунем, гуфт не шахмат бозӣ мекунем. баъд ду бор ход кард ки бай кати задам. ман наметавонам бозӣ карда. ман аз боло нигоҳ кардам, ман худам нигоҳ кардам ки ҳамин дега чӣ ба алоб карда, об вай карда соден ки аз пасам як кас тела дод, хайрият вай бомча паст буд. ман парида рафтам поём. доир ба мукофоту ҷоизаҳоятон ба мо нақл мекунед? бале, ана ин кора ман бо ҷону дил мекунам.
вақте ки он вақтҳо фестивалҳо бисёр аҷоиб мегузашт, ба мо пешниҳод карданд ки намоишномаи қиссаи Зайнаббибиро пешниҳод кунем. вақте ки мо дар фестивал омадем, ба қавли имрӯзаҳо гран-при гирифтем, ман лауреат шудам, диплом гирифтам. ба ман ба хаёлам дар таърихи вазорати фарҳанг ман ягона шахсе ҳастам ки соати тилло тӯҳфа гирифтам. дар театри ҷавонон аввалин шуда ман ва шодравон Амонулло Қодиров артистои хизматнишон дода гирифтем ва соли 1991 ҳунарпешаи халқии ҷумҳурии Тоҷикистон гирифтагем. ман ҳамин қадар ҷоизаҳо дорам. хай майдачоидаш бисёр, ҳамин қадараш кифоят. атрофи мактаби Станислав ҳарф мезанем. мо метавонем мисли ҳамин нафар мутахассисони хуб тарбия кунем ва ман фикр мекунам ки дар ҳоли ҳозир бисёр душвор аст пайдо кардан. ва бардошти шумо аз мактаби Станислав чӣ аст? системаи Станиславский ин асосаш зиндагӣ аст. зиндагӣ аст. вақте ки шумо бояд ки дар зиндагӣ омӯзед, зиндагӣ омӯзед ки модар чӣ вазифа дорад, падар чӣ вазифа дорад, фарзанд чӣ вазифа дорад, душман чӣ вазифа дорад, дӯст чӣ вазифа дорад ва ҳатто нигоҳи ҳамон партнёр гап мезанад. вақте ки мегӯӣ ки ман тя дӯст медорам, вай шахс бояд бовар кунад туба ки ту вай дӯст медорӣ. вақте ки ман тя бад мебинам, вай бовар кунад ки ман тя бад мебинам. ана ин дарси асоси системаи мактаби мо мактаби зиндагӣ аст. саломат бошед. вай яке аз ёддошти мактаби Станиславский ҳамин аст ки агар хоҳӣ ки ҳунарманди мардумӣ бошӣ, пас бо мардум бош. зеро бо мардум будан метавонад ки масалан он чизе ки дар ҳаёти ҳақиқӣ аст онро нишон бидиҳӣ ва онро мардум тариқи саҳнаи театр ва синема ба худ қабул кунад ва ислоҳ шаванд. ва бо ин восита метавонӣ ки ҳунарманди мардумӣ шавӣ, барое ки бо мардум ҳастӣ. воқеан ҳамин андеша фикр мекунам ки ба ҷо аст. ташаккур барои шумо. саломат. саволи навбатиро мешунавем. боз ки савол дорад? мегӯянд ки ҳунар сарҳад надорад. шумо чӣ гуна шарҳ медиҳед? ҳунар дар ҳақиқат сарҳад надорад. мисол имрӯз ман як образа бозӣ мекунам, ман хаёл мекунам ки тамошобин қабул кард, вай ман бозӣ кардам, ман муваффақ шудам. лекин бо ҳафтаи дигар як образи дигар метиҳанд ки вай тамоман дигар аст. вай дигар одам аст, дигар образ аст, дигар шахсият аст. бо ман бояд ки аз ин ҳолат биромада ба уҷа ворид шавам. танҳо ман не, умуман ҳамаи ҳунарпешаҳо ин ба ҳамаи, ба ҳофизу, ба раққоса, ба ҳамаи ҳунармандо дахл дорад ки сарҳад надорад. мо чӣ қадаре ки кор мекунем, чӣ қадаре ки меёбем, чӣ қадаре ки кӯшиш мекунем, бо ба ҳамон қуллаи охираш расида наметавонем. бо мемонад, бо ҳамон ҷое ки мемонад ки не, ман ҳамон ҷа ба расида натавонистем. сарҳад надорад. мо ҳоле ба сарҳади санъат нарасидаем ва расида ҳам наметавонем. шумо дар образи кадом қаҳрамон зиндагӣ кардан мехоҳед? дар образи худам. як хислати ҳамаи образҳои бозӣ кардагим дар худам ҳаст ки ман мубориз ҳастам ва ҳамаи занҳое ки ман бозӣ кардам инҳо занҳои мубориз буданд, ҳастанд. мубориза ҳаст барое ки ман табиатан худам мубориз ҳастам. саломат бошед. ташаккур. хуб, марҳамат шумо. дар сафарҳои ҳунарии худ мухлисон шуморо чӣ гуна пазироӣ мекунанд? духтарҷон, агар ки ман росташа гӯям, шумо бовар намекунед. мухлисои мо на танҳо дар сафарҳо, дар худи ҳамин театра мо
баъзан спектаклҳое буд ки масалан Робияи Балхия тамошобино он вақт дар менавистанд ҳамон касе ки тамошо як шахс навиштааст ки ман 32 маротиба дар курсии қатори 3-6 Робияи Балхия тамошо кардам. мо ин хел мухлисо доштем. ё шодии ҳодӣ кати мо ба сафарҳои ҳунарӣ мебиромадем, мо ки аз зал биромадем тамоми тамошобин аз паси мо то меҳмонхона меомад. мо аз зиндагии худамон хеле розӣ ҳастем. саломат бошед, ташаккур. саволҳои навбатӣ аст мешунавем. дар фаъолияти ҳунармандон синни сол то кадом андоза муҳим аст? масалан барои ҳунармандои театри касбӣ яъне ки актёру актрисаҳо аз сину сол ягон чиз вобастагӣ надорад. масалан давраи ҷавонӣ ҳаст, дар саҳна ҷавонҳоро бозӣ мекунед, баъд миёнсолӣ ҳаст ва образҳои характернок мегузаред ва калонсол ки шудед албатта барои шумо гуфтед апаи соҷида ки ҷулетта наметиҳанд албатта баъд кампиракҳоя бозӣ мекунед, бибичаҳоя бозӣ мекунед, модарҳоя бозӣ мекунед. лекин шахсҳое ҳастанд ки ва ё табиатан гӯё ки барои офаридани ҳамин образҳои модаро офарида шуданд. масалан дар театри мо Гулсара Абдуллоева табиатан вақте ки вориди саҳна мешавад ҳамин ба як ҳаловат тамошо мекунӣ, ҳамн модара мебинӣ ки модар ба саҳна ворид шуд. бисёр вақт ман ба мегӯям ки шумо модарҳоя не, ман занҳоя бозӣ кардагӣ. модар барои ман ин модар замин, модар фалак, модар офтоб, модар маҳтоб, ҳама чизе ки ягона аст ин калимаи модар аст. ягон саволи дигар аст марамат? бобати лауради соати тиллоӣ маълумот медодед? вай спектакли мо бисёр муваффақияти калон гирифт, яъне ки соҳиби гран при шуд ва ҳамчун иҷрокунандаи образи Зайнабибӣ ба ман соати тилло тӯҳфа карда. лекин ман оқибати соати тиллоя мегӯям. ҳамин оқибатша ман мунтазир будам, шумо нагуфтед. баъд вай вақте ки ман ба донишкада ворид шудам, соат дар дасти ман буд. бале. намедонам ки вақти вай муаллимои мо ин кай мебиёӣ чӣ мебиёӣ хеле набуд. вақташ кати ҳозир мешудем, вақташ кати тайёр мешудем, вақташ кати саҳна мебиромадем. ҳаме соат ба нигоҳ кардам, ҳоли соатам 1 соат вақт дорам. як Гулбегим Зошоева гуфтагӣ ҳамкурсамон кати рафтем дафтар харидем, фуромадем, обед кардем, ба ҳазур биромадем, толор ба дар омадем ки муаллимамон ҳамун Васа Железновая кор мекардагӣ Николай Степанович ба дараҷаи асабӣ аст ки то бас гуфтана. барои чи асабӣ будан? барое ки ман дер мондам. ҳамроҳи ман вай Гулбегим Зошоева вай намепурсанд, ман Қосимова дер. ман гуфтам ман дер намондам, ҳоли 15 дақиқаи дигар вақт аст. ман намедонам вай соати ман чӣ хел 1 соат қафо рафтааст, инаша нафаҳмидам. ҳамин қатар мегӯем ки соат қафо мондааст, немегӯд рафт барисадем робари курсамона овардам. вот дер монд, ман корама сар карда натонистам, фалон чунон барисадемш. баъд бисёр одами ҳақиқатҷӯ буданд, он кас мана он қатар дӯст намедоштанд, лекин гапи ҳақа дӯст медоштанд. баъд гуфтанд ки Николай Степанович нахай акнун шудааст ҳамин хел соаташ қафо мондааст, хай ин духтари ин хели фиребгар неку, давом тед. гуфтанд хай саҳна биромадам. муаллим худаша ҷамъ карда наметонад, ба дараҷаи асабӣ шудааст ки кора сар карда наметонад. ҳама ҳамкурсҳо, ҳама Шодӣ Солиев, Гулсара Абдуллоева, Малика Халимбековна, Дилбар Умарова, ҳама саҳна ба тайёр шиштагӣ.
معلم کار سر کرده نمیتونه. همین خیلی عصبی شده است که نمیدونه چه کار سر کنه. صحنه پیشش با خیلی تیریزه های کلام بود. همین ساعت همین خیلی کشوده ما از تیریزه پرت افت. همون ساعت کشوده پرت افت معلم آرام شد. آرام شد. بله. آرام شد بعد کار سر کرد. ساعت کی گرفت؟ کجا برد؟ بعد صاحب سلطان علی نظر و فرامد دویده فرامد و همین قطر که کفت نیفت. خیلی نیفت گم شد. علاقه ساعت گرفتن. خیلی البته و چه او قطر آدم رفته و مده سوده میمونه. تشکر برای شما. من تشکر میگم برای شما که واقعا امروز با ما بودید. یک صحبت جالب با شما داشتیم و من فکر میکنم که چند ناگفته هایی بود که باز در برنامه ما افشا شد و ما شنیدیم. من جهانی سپاس میگم برای اون که شما سخنی ما را رد نکردید و با برنامه ادانه ما که بخشیده به روزی مادران بود تشریف آوردید. بار دیگر رو درست میشم که از آمدن شما سرمان به آسمان رسید. رحمت سلامت. در ادامه فعالیت شما، در ادامه زندگی من برای شما اولا تنی صحت، خاطر جمع، تشکر در سیمای شما با تمام مادرانی که لحظه شبکه بهارستان را تماشا نموده ایستادند با شما صحتمندی، عمری درازی با برکت و خدا کند که همیشه شما مادران عزیز بالای سر ما فرزندان باشید. برای مادران بزرگ یک قرصک دیگر می‌زنم. و من برای مادران چی گفتنی هستم؟ واقعا بزرگان در وصف مادر سخنان بی‌نهایت زیاد گفتند. ایا مادر لبت پرخنده باشد، گلی رویت ماهی تابنده باشد. خدا را شکر گوییم هر شب و روز که داریم مادری غمخوار و دلسوز. تشکر. سلامت. تماشابینان عزیز، رسم میشیم که این برنامه نوبتی در مهمانی تلویزیونی بهارستان بود. پیشنهادی شما و مهمانی برنامه نوبتی ما بودن هنرمندی مردمی تاجیکستان رجبگل قاسمووا. شماره نوبتی در مهمانی تلویزیونی بهارستان رو از شبکه بهارستان منتظر باشید تا برنامه بعدی. خیر تماشابینان عزیز.